дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо тими меҳвар ширкат доранд. Бояд гуфт ки дар мавсими навбори аввал онҳо иштирок мекунанд ва умедворам ки бозии хубро намоиш медиҳанд. ва аксарияти онҳое ки дар мавсими нав ба ҳайати клуби интеллектуалии интеллект шоу пайваст шуданд, онҳо мухлисони ашадии ин лоиҳа буданд, тамошо мекарданд ва маълумоти бисёр хубам доранд. Ба ҳар сурат мо баъзе қоидаҳои асосиро камакак баъдтар боз такрор мекунем. ҳоло бошад ман шуморо бо аъзоёни тими меҳвар ошно мекунам. дар ҳайати тими меҳвар имрӯз ширкат доранд Иброҳим Келдиев, Абдурасул Раҳимзода, Давлатбек Фарков, Абдулвоҳид Ҳасанзода, Мусамир Давлаталиев ва сардори даста Алишер Партобов. бачаҳо ташаккур мегӯям барои тасмим, барои ҷуръат, барои омадан. хуб, шуморо пешакӣ бояд огоҳ кунам ки саволҳо фақат аз молия ва иқтисод намешаванд. саволҳо метавонанд аз мавзӯи гуногун бошанд ва умедворам ки шумо ба ин чиз тайёр ҳастед. ва яке агар ба саволҳо ҷавоб дода натавонистед, ҳеҷ вақт бояд нороҳат набошед, зеро ки надонистани 1-2-3 саволин ба он маънӣ нест ки шумо маълумоти кам доред. хуб, ин як клуби зеҳнӣ барои дӯстдорони саволҳои ҷолиб ва дӯстдорони бозиҳои интеллектуалӣ аст ва мо мехоҳем ки ҳамин гуна якҷоя аз ҳамдигар ҳар бозӣ кам-кам баъзе маълумотҳоро аз худ кунем, биомӯзем ва ҳамин гуна пеш биравем. мақсад ҳамин аст ва барои шумо ман барор ва муваффақият орзу мекунам. марҳамат хоҳиш мекунам ки рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар метрои Москав як вақт маҳз барои осонии кори мардуми нобино ва камбин ҳамин тасмимро пиёда карда буданд. он чиз ба нобиноён имконият медод ки ягон касро нопурсида худашон фаҳманд ки қатора ба маркази шаҳр меравад ё ба канораҳои он. инро нобиноён аз рӯи чӣ мефаҳмиданд? савол фаҳмо аст? вақте ки савол пешниҳод мешавад, шумо як ҷумлае метавонед намакаса бинависед ва ба хотири осон шудан. шумо 1 дақиқа вақти иловагӣ ҳам доред ва барои ҳар ҷавоб 1 дақиқа вақт бароятон пешниҳод мешавад. инҷо гап дар бораи метроҳои Москав мерафт ки як вақт барое ки кори нобиноён ва камбинҳо осон шавад, ҳамин тасмимро гирифта буданд. он чиз ба нобиноён имконият медод ки ягон касро нопурсида фаҳманд ки қатора ба маркази шаҳр меравад ё ба канораҳои он. инро нобиноён аз рӯи чӣ мефаҳмиданд? шумо дар метро, дар воситаҳои нақлиёт, фикр мекунам дар кишварҳои дигар ҳаракат кардем ва медонем ки вақте метро ҳаракат мекунад ё наздик мешавад ба ин ё он стансия чӣ ҳодиса рух медиҳад. умедворам ки шумо медонед ва марҳамат 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. در میتر خودمون نگیم اصلا برای نابینایی بیشتر چی استفاده میشن؟ نابینا مثلا با دستان استفاده میکنن، فقط با اشاره ها. وقتی که ما اشاره های استفاده میکنیم، مثلا اگر که با مرکز باشه با فکر من مثلا راه راست کردگیم، مثلا اگر که با یکم طرف دیگری شهر باشه بعد مثلا یکم کج کردگیم یا که چی اصلا کد نابینایی مثلا نقطه اینه که اون نقطه استریکا برای پاسپورت اگه باشه یا که مثلا برای دیگر طرف میرفته باشه، مثلا مترو همون نوبت دیگرش باشه وقتی پیش ادامه مانده مثلا اشاره به دیگر طرف برمیگه. یگون نقطه مثلا یگون مثلا راهی آبی معین کرده شده سر همون جمع خیلی مقصد که آقای عبارته که شاید از همون صدای که هست اصولی صدای مقصد فهمم که چی کنه.
як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд, Марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол Иброҳим ҷавоб медиҳад. Марамад Иброҳим. навбаст аз оне ки ман худам дар метро надаромадам, не ки мисол дар бисёр ҷоҳо мисол дидам ки барои нобино махсус роҳрави махсусе ҳаст, мисол роҳрав аст ё ки дар лифтҳо ё ки дар дигар ҷойҳо барои худи нобино махсус ишораҳо мегузоранд. масалан дар лифтҳо бошад ё ки дар дигар ҷойҳо мисол нишонҳои махсус мегузоранд. Ба фикри ман ҳамин вақте ки нобино вақте ки ба метро медароянд, онҳо мехоҳанд ки мисол ба самти бевосита ба маркази шаҳр раванд, яъне ҳамон бо аслан нишонаҳои онҳо бо нуқтаҳо нишора шудааст, яъне ҳамон ишора агар ки хати рост бошад ба марказ меравад, агар ки ба дигар тараф мерафт бошад ҳамон нуқтаҳо хати нишон додаган, мисол ё ки каҷара ё як тараф ё ки ба тарафи рост ё ки ба тарафи чап нишон дода шудааст. Фаҳмо, лекин онҳо нобиноанд, онҳо намебинанд ин чизоро. аз рӯи ҳамон балангӯякҳое ки дар метро насб Чӣ карда хел шудааст, мефаҳмиданд? Балангӯяк диктор ё натоқ эълон мекунад. бале унҷа мисол мегӯ ки мисол агар Москва гӯед на следующей станция Славянский бульвар, например, или парк культура, ягон вай дигара номаша мегира, ваё кур ҳастанд, ваё мешунаванд ки кар нестанд. Хеле наздик омадин, хеле наздик омадин. инҷа Хуб, зан ва мард бошад мумкин. яъне ки агар ки ба марказ бошад, масалан мумкин ки зан бошад. агар аз марказ дур, аз марказ ё ки ба дигар тараф бошад, мумкин ки мард баромад кунад. ҳамин ҷо ба пешниҳод мекунем, ҷавоб пештар. ҳамина пешниҳод. ҳамина пешниҳод мекунем ва ҷавоби шумо комилан дуруст аст. онҳо аз рӯи мард ва зан будани муаллифи садо, яъне ки эълон мекунад, ки эълон мекунад, аз ин рӯ онҳо мефаҳмиданд ки онҳо ба марказ мераванд ё аз марказ ба кунҷу канори шаҳр. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар солҳои 60-уми асри 20 муҳандисони ҷопонӣ яке аз моделҳои он чизро тӯли 3 рӯз волейболбозӣ карда аз санҷиш гузаронданд. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад? солҳои 60-уми асри 20 муҳандисони ҷопонӣ яке аз моделҳои он чизро ки худашон кор карда буданд тӯли 3 рӯз волейболбозӣ карда санҷиданд, яъне аз санҷиш гузаронданд. шумо баъд як дақиқа бояд ёбед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад. Марамад фикр кунед. муҳандис гуфтан яке значит маъноро дорад, яъне ҳам муҳандис яъне ки ихтирокор аст, яъне ки дар асрҳои дар солҳои 60-уми аср ин солҳои хеле наздик аз онаст, маъноро дорад ки онҳо чизҳои хеле ихтироъ карданд, чизҳои замонавӣ гуфта метавонем. соат аввалин маротиба мақсад ихтироъ карданам. инҷа гуфтае ки ба муддати 3 рӯз волейболбозӣ карда онро санҷиданд. волейболбозӣ кард. ба фикри шумо чӣ ихтироъ кардан мумкин аст ки волейбол мақсад ҳама чиз теннис ам мумкин ихтироъ барои теннис бозӣ кардан. волейбол бозӣ кардан. либосҳои варзишӣ аввал 3 рӯз волейболбозӣ карда баъд аз санҷиш гузаронданд. 3 рӯз волейболбозӣ карда дар аз як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд, Марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. ёдраст мешавад ки он чиз дар волейбол ҳаст, дар бозиҳои дигар ҳам ҳаст, вале он қадар бисёр ҷиддиву амиқ ба волейбол ба ин бозӣ дахл надорад, вале ҳаст, зарур ҳаст дар он бозӣ, вале аслан он чизи дигар аст ва барои чӣ волейболбозӣ карда санҷидан, инро мо баъдтар хоҳем гуфт ва шумо ҳам хоҳед фаҳмид.
ҳамина дар дигар бӯзию варзишӣ истифода мебаранд. он чизе ки яке аз моделҳои Айниҳо. санҷидан қариб ки дар ҳама намудҳои варзиш ҳаст, ҳарчанд ки бевосита масалан як ҷузъи масалан хеле муҳими ин бозӣ ҳам набошад, вале ба ҳар сурат муҳим аст ва истифода мешавад. аммо яке аз моделҳои онро муҳандисони ҷопонӣ волейболбозӣ карда санҷиданд ки то чӣ андоза ҳамон чиз устувор аст. ҳозир давлатбек мехоҳад як фикраш баён кунад. биёед мо ҳам фикри давлатбека қабул мекунем. марамат. محترم لوی با فکر ما یعنی که اگر گفته شما ما هم استفاده می‌بریم دیگر ورزشکاران هم شاید این ساعت باشه соат یعنی که والیبال بازی яъне کرده волейболбозӣ карда با دستانش یعنی که توپ رو زدن و خودقوتی و برداشت همون ساعت رو سنجیدن фаҳмо мешавад ин тавр не یعنی که چقدر مداد قوت داده هم ساعت иҷоба қабул кунем капитани команда. такя мекунем ба фикри давлатбек. хуб яъне ки соат соат ҳастем. бале муҳандисони ҷопонӣ агар ихтироот гуфтед, шумо ихтироот гуфтед, ба ҳамин хотир не гуфтем ки он сохтаи худро ихтиро ҳамунҷо ба фикрам ки садо надод гуфтем ки он чизе ки онҳо коркард карда буданд. коркарди муҳандисони гуфтем ҷопонӣ аст ва 3 рӯз дар бозии волейбол санҷиданд. яъне ба назари шумо соатҳои ҷопонӣ аз соатҳои швейтсария ҳам хубтар ҳастанд, не Алишер? бале хуб ҷавоби давлатбека қабул кунем. бале соат ҷавоби давлатбек комилан дуруст аст. соат аст ва то чӣ андоза соат дуруст кор мекунад, дақиқ кор мекунад, то чӣ андоза намешиканад, аз кор намемонад, чун бозии волейбол ки бо дастҳо зарба задан лозим мешавад, дар ин бозӣ устувории он соатҳоро яъне яке аз моделҳое ки коркард карда буданд муҳандисони ҷопонӣ санҷиданд. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он гурӯҳбандӣ ё классификатсияро Мелвин Дюи дар соли 1876 фикр кардааст ва он дар беш аз 200,000 муассиса дар дунё, дар саросари дунё мавриди истифода қарор мегирад, ҳатто бештар аз ин. дар Нью-Йорк як меҳмонхонае ҳаст ки рақами ҳуҷраҳо дар он воқеан рақамҳоро аз ҳамон гурӯҳбандӣ ё классификатсия фаро мегирад. яъне шумо бо назардошти ҳамон гурӯҳбандӣ ё классификатсия ҳуҷраро интихоб мекунед ва дар он ҳуҷра ҳамон чиз аз он гурӯҳбандӣ ё классификатсия мавҷуд аст. гап дар бораи кадом намуди гурӯҳбандӣ ё классификатсия меравад? савол фаҳм аст? марамат 1 дақиқа вақт фикр кунед. мелинга чӣ гӯ мелинг Melvin Dewey. дигар олем классификация гурӯҳбандӣ مقصد هم رقم حجره را رقم حجره را استاد ҳозир مثلا наметонам می‌آورد. гуфтам лакин вақти гап зад роз фикротам мекунам. استاد وابسته میگه به همون رقم حجره را می‌آورد. бале бале ҳамин гуфтаге ки Melvin Dewey ки як намуди классификация яъне гурӯҳбандиро ба ихтиро кардааст ки мисол дар дунё беш аз 200,000 чие классификация истифода мебаранд ва дар Нью-Йорк дар меҳмонхонааш ҳамин намуди классификация ки мелли кардааст истифода мебаранд. намедонӣ ки ҳамон классификация ӯ чӣ хел кардааст? не до номро ҳуҷраи حجره هم ман هست گفتم این چیز کلاسیفیکاسیا чӣ баъд در داخل حجره هم هست 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ инҷо хоҳиш кардам як бурга ҳамин саволро такрор кунед. савол ин буд ки дар Нью-Йорк
ҳамин гуна меҳмонхонае вуҷуд дошт ки рақамҳои ҳуҷра ҳамин гуна бо ҳамон гурӯҳбандӣ мувофиқ карда шуда буданд, бо ҳамон классификатсия. яъне шумо вақте ки аз ҳамон гурӯҳ ҳуҷраро интихоб мекардед, дар ҳуҷраатон ҳамон чизҳоро пайдо мекардед вобаста ба гурӯҳбандӣ ё классификатсия ки интихоб карда будед. чиро дар ҳуҷраатон пайдо мекардед ва ин чӣ гуна гурӯҳбандӣ буд? муҳтарам роӣ ба ин савол давлатбек ҷавоб медиҳад. маромад. муҳтарам ровӣ яъне ба фикри ман меҳмонхонаро ҳуҷраҳояшон аз он сабаб яъне классификатсия гурӯҳбандӣ карда буданд ки яъне ки онҳо барои табақаи бой камбағал мақсад ҷудо карда шуда буданд. мақсад барои мардуми доро ва мардуми нодоро яъне ки гурӯҳбандӣ карда шуда буданд. мувофиқи ҳамон одамон ба худ ҳуҷраро мегирифтанд ва дар дохили ҳуҷра мувофиқи ҳамон классификатсия гурӯҳбандӣ ашёҳо вуҷуд доштанд, яъне ки шароит. фаҳмо. хуб. ташаккур мегӯям барои шумо. ин ҷавобро қабул мекунем. вале бояд гӯем ки ҷавоби дуруст нест. хуб, ин классификатсия гурӯҳбандии библиографӣ аст. библиографӣ ва оное ки ба меҳмонхона ворид мешаванд, ҳуҷраро аз рӯи гурӯҳбандии китобҳо интихоб мекунанд. библио китобҳо. ва вақте ки шумо ба ҳуҷра меравед, китобҳои ҳамон гурӯҳ ё классификатсия дар он ҳуҷра ҳастанд ва шумо чанд рӯзе ки онҷо ҳастед ҳамон намунаи китобҳоро мехонед. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. қоидаҳое ки соли 1867 дар ҳамон намуди варзиш ҷорӣ шуданд, албатта мусоидат карданд ки ҷароҳат камтар шавад, тавре ки воқеан муаллифони ин тарҳ фикр мекарданд. ҷароҳатҳо камтар шуданд, аммо шумораи онҳое ки бо осеби мағзи сар ба қайд гирифта мешуданд зиёдтар шуданд. ҷорӣ кардани чӣ чиз боиси кам шудани ҷароҳатҳо шуд? савол фаҳмо аст. ин қоидаҳои нав соли 1867 дар он намуди варзиш ҷорӣ шуда буд ва тавре ки муаллифони ин қоидаҳо фикр мекарданд, воқеан шумораи ҷароҳатҳо камтар шуд баъди ҷорӣ кардани ин қоидаҳо ва баъди ҷорӣ шудани ҳамон чиз, аммо шумораи осеби мағзи сар зиёдтар шуд. гӯед ки гап дар бораи чӣ меравад? ҷорӣ шудани чӣ? Он қоидаҳо чиро ҷорӣ мекард? ва агар донед мегӯед ки кадом намуди варзиш аст? хуб, як дақиқа вақт дорем. маромад фикр кунед. варзиши мақсад баро мондан ки ҷароҳат камтаре бо мақсад чи осеб яъне мақсад бо зудтара вобаста ба ба фикр кадом намуди футбол? фикри ман футбол ки мақсад футбол бештар суд хани пешҷӯҳ кардан, яъне ки ҷароҳат камтар шуд, лекин одамое ки корти суд мегирифтанд каме яъне асаби депрессияда мерафтанд. мақсад осеби мағзи сар алин ҷиҳат шумо ба маъни чӣ кардем? ин хеле ҳам шунаш мумкин барои ки футбол бисёр вай мешавад. Албатта курдо бисёр ба назар баландтаранд. дар дигар бо кадом бозӣ аст ки мешавад ҷароҳат? не волейбол намешавад. чӣ пешниҳод карданд дар хоккей? чӣ пешниҳод шуд? чӣ каскадро инам пешниҳод шуд. дастсоҳаи устод мақсад лижаронӣ мақсад инҷа якчанд пешниҳод лижаронӣ мақсад ки ҳастае ки ҳангоми мақсад ки машғули ҳам бозӣ мешавад ки афтидан. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад. муҳтарам ровӣ, ба фикри ман ин намуди варзиш ин бокс аст. барое ки бевосита шумо гуфтем ки ин осеби мағзи сар бевосита
زیادشوی آن به نظر رسید، یعنی که بیشتر کوشش میکنن که همین حریف رو با سرش بیشتر زنن. خب با فکر من مثال در سالهای پیشتر اگر گیریم مثال اجازه گفتیم جوری شدن آن چیز باعث کم شدن جراحت‌ها شد. یعنی که جوری شدن چی؟ یعنی که همون قاعده ها مثال با قسم پایان‌تره که مثال حریفا میزدن، یعنی که اون قاعده برداشتن و نه. خب اینجا گپ درباره یک چیز میرود، یک جزئی همان بازی، نمیدونم این کدام بازی است، یک الементی همان بازی است، یک نمیدونم جزئی همان بازی است. خب که با وارد شدن قاعده های نو همان چیز جاری شد، وارد شد. اینجا من به پیشنهاد دیگری بیان میکنم، فکر ابراهیم را دستگیری میکنم و بازی مجدنی میباشد، چون که حالا ما میبینیم که طبق قانون ها آنها لباس های مخصوص به مثال کاسک میگویند، ممکن همه قاعده ها را جاری کرده باشند که آنها مقصد محافظت می نمایند از مجدنی، همه قاعده ها را رعایت نمودند. پس چرا هم سر خود رو احتیاط میکردند و هم آسیب مغز سر زیاد میشد؟ چه خیلی نفهمیم. برای که مجدنی اساساً آنها بسیارتر به سر، یعنی که مشت میزنند، خب این آسیب رو حتما میگیرد. لیکن قانون قاعده هایی که باید داخل کردن، چی رو جوری کردن؟ این به فکر ما همین کاسک و املاق های لباس های های ورزشی شما مقصد خیلی نزدیک اومدین ولی جواب درست این نیست. لباس های مقصد که همون سوهای ورزشی سر رو حمایه میکنن، این نیست. چی رو جوری کردن در اون؟ این همون دوام فکرم جناب راوی، همون در مشتزنی بوکس مثال پیشتر با دست پوشک‌های همین خیلی عادی لطه مثال بسیار که همین خیلی پیچی دست خولی با جمع برآمدن، بعد همون دست پوشک‌های مخصوص دست پوش ها رو جوری کردن برای که اونها وقتی میزنن که برای که همون وقتی که زد به سر همون سطرسین مغز بیشتر میشه، برای که لرزش یا آسیب مغزی سر بیشتر. خب همین جواب قبول میکنیم اندیشه؟ بله. جواب کاملا درست است. جوری شدن دستپوش ها در مشتزنی است، در بوکس. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як ширкати фаронсавӣ як вақт муаррифии маҳсулоти худро дар сирки Москав анҷом дод ва дар оғоз болои боми ҳамон чиз акробатҳо ҳунарнамоӣ карданд ва дар финал бошад мардум шерро диданд ва хеле кафкубиам карданд ва ин шер воқеан дар саҳни сирк бо ду пои қафоаш рост меистод ва қадам мезад. шумо гӯед ки дар саҳни сирки Москав он ширкати фаронсавӣ чиро муаррифӣ мекард ё рӯнамоӣ мекард ё презентатсия мекард? умедворам савол фаҳмо аст. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. اینجا گفتن یک شرکت فرانسوی یک محصولات خود رو در مسکو نشون داد، یعنی که باز هم جلب کردن همون شنونده‌هاش که بیننده‌هاش مثلا شعر رو برمانن دو پایه ایمینه دو پایه برآوردنش، یعنی که همون لباسا باشد لباس یگان مقصد یگان شخص یگان آدم مقصد آدم نه اینجا محصول گبر با محصول راست یگان اون محصول محصول
акробатонро кардам. یعنی بگه در صنعت سیرک هنوز دست مقصد سیر میگه. یعنی که اصلا در مارکتینگ استفاده از سیرک به واسطه برای جلب کردن مشتریان است. یعنی مقصد که با کدام راه واسطه مشتریان جلب میکنن که یک مشتری. یکی از راهش به مثال در همون شعر چی نشون دادم مثال همون اکروبات‌های دیگرش به مثال لباس‌های همون مخصوص خودشون میپوشونیدن همش به مثال با شعر و همون لباس پوشوندن که تو که برای همون چی خود رو همون لباس‌های دیزاین اونها رو نمایش دهند. یک دقیقه وقت شما سپاری شد مرحمت. کی به سوال جواب میدهد؟ به این سوال ابراهیم جواب میده. مرحمت. محترم راوی در موافقه با اعضای گروهمان به خلاصه اومدیم که همین یک شرکت فرانسوی که به واسطه شما قید کردید یعنی در مسکو وقتی که یک محصولات یعنی به واسطه شما محصولات رو مثال آوردیم یعنی همون لباسای خود رو وقتی که نمایش داده نمیشن آنها به واسطه استفاده میبرند همون در سیرک استفاده میبرند سیرک رو همچون یک واحدی یک برای رکلام خود مثال سیرک رو انتخاب میکنند و به واسطه همون هنرنمایی های و مثال همه اون مثال نفرای به واسطه برآمد می‌نماید با آنها لباسای آنها همون شرکت رو میپوشانند و به واسطه شعر با دو پایه برآمده نمایش دادن یعنی که با شعر و نیز لباسا رو پوشانده یعنی که رکلام میکردن یعنی اینجا گپ درباره لباس میرود. بله شما سوال درست فهمیدین؟ اینجا شما به واسطه محصولات گفتید. خب همه چی میتونن محصولات باشد. محصولات کشاورزی میتونن باشد، محصولات صنعتی میتونن باشد، محصولات نمیدونم یا که یادم نمود خوراکش باشه. زرگری میتونن باشد. مقصد که شاید محصولات کشاورزی. خب جواب شما رو قبول میکنیم؟ جواب شما رو قبول میکنیم و باید بگیم که جواب شما درست نیست. خب وقتی گفتم که بالای آن چیز اکروبات ها هنرنمایی کردند کلید همینجا بود یعنی اون چیزی است که باید بالا داشته باشد بام بالاش و وقتی که شعر گفتیم و گفتیم که با دو پای خفا حرکت کرد قدم زد و رفت و فرانسه گفتیم شما البته باید درباره تمغه پژو فکر میکردید ماشین بودین ماشین و روی بام آن ماشین اکروبات ها هنرنمایی کردن یعنی بازم نشان دادن که ماشین بسیار استوار است و هم شما لوگوتیپ یا رمزی پژو رو دیدین که یک شعر است که با دو پا راست میایسته دیدین به فکرم بله. و همان شعر چون سیرک است پیدا میشد و مردم تعجب کردن واقعا نه لوگوتیپ و میکنن بله گویا که از ماشین پیدا شد این چیز. سوالی رقمی 9 توجه کنید با سوال واقعا این سوال از روزنامه комсомольская правда است و سال 1996 نشر شده و حالتهای زیاد است که خوب مردم مخصوصا در گازیته ها برای مقاله های خود سرلوحه های عجیب میکوبند و واقعا در اداره گازیته ها اداره های مخصوص باز هست شعبه های مخصوص هست که فقط سرلوحه فکر میکنند برای مواد و یک وقت در این نشریه نیز چون نشریه روسیه است یک مواد نشر شده بود با نام бетонная кукуруза. Бетонная кукуруза. و در آن مسئله مشکلات و پرابلم‌های یک سمت یا یک مجموعه چیزها بررسی شده بودند.
гап дар бораи проблемаҳои чӣ мерафт, проблемаҳои куҷо мерафт, проблемаҳои чиҳо мерафт. маромад 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. кукуруза номи салоҳаш бетонная кукуруза, яъне ки ҳаҷми калон дар назар барояд, яъне ки инҷа гуфтем бо проблемаҳои яксант баррасӣ мешавад. Проблемаҳои яксант дар бораи чӣ гап мерафт? Гап дар бораи чист? Кадом проблема? Сол аз он дар давра проблемое ки мақсад мавриди дар сатҳи мақсад аввал месад, кадом проблемое ки мақсад дар он проблема мақсад мисол оварда мешавад. инҷа гап дар сари мақсад, инҷа дақиқа гуфтам марко шои кишоварзӣ мерафт. бетонная кукуруза. мақсад ин номи салавҳаи газета шумо. Кукуруза. масъалаи гуфтагем ки 1996 1996 як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад, сардори даста, ки ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? ба ин савол давлатбек ҷавоб мекунад. маромад. ба фикри ман муҳтарам ровӣ, яъне баъд аз пош хӯрдани иттиҳоди ҷумҳуриёти шӯравии социалистӣ, шояд баъд аз пароканда шудани давлатҳо, мумкин ки дар ҳамон русия мушкилиҳо оид ба соҳаи кишоварзӣ, яъне озуқаворӣ ба амал омада бошад, ки чунин сарлавҳаеро бо номи бетонная кукуруза чоп карда бошанд дар газетаҳо. яъне он ҷо гап дар бораи мушкилоти соҳаи кишоварзӣ шояд кишоварзӣ мерафт ва барои ҳамин бетонная кукуруза гуфтанд. шояд ҳамин. хуб, дар инҷа муҳтарам ровӣ, бетонная кукуруза бевосита истифода бурданаш, ин ки ҳамон чӣ хел ки ин нафар қайд карданд давлаталӣ, яъне ҳамон баъд аз пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ ва зинаи ташаккулёбӣ бевосита федератсияи Россия буд, яъне ки дар инҷа мумкин ягон намуди маҳсулотҳое ки бевосита аз давлат хориҷ шуда биё ки мисол бевосита дар Россия, худи аз Россия мисол берун бароварда шуда буд, яъне ки соҳаи кишоварзӣ мумкин ягон. чаро фикр мекунед ки ин маҳсулоти хӯрокаву кишоварзӣ аст? чаро? вақте ки унҷо калимаи дигар ҳам аст дар қатори кукуруза. кукуруза Украина ба кукуруза таъмин мекунад. инҷа бетонная истифода бурданаш, яъне ки ҳаҷми бисёр буда нашад дар назар дошт. шояд бисёр буда нашад дар назар доштанд. соҳаи санъат бошад. хуб, кадом ҷавоба қабул кунем? инҷо бояд фақат як ҷавоб пешниҳод шавад, ба хотири вақт мон зиёд наравад. хуб, як ҷавоб пешниҳод кунед. кадом ҷавоб? ҷавоби давлаталӣ ё ҷавоби Иброҳим? ҳардуш ки ҳамкофӣ ҳастанд. ҳардуша қабул кунем, не? ё шумо ҷавоби дуруста қабул кунед, гӯед ҳамон? аз байни ҳамин дурусташ боша қабул кунед. ман бисёр мехостам ки аз миёни ино ҷавоби дурустша қабул кунам, аммо мутаассифона инҷо ҷавоби дуруст набуд. хуб, кадоме аз роҳбарони иттиҳоди шӯравӣ ба ҳамин масъалаи ҷуворимакаву кукуруза ба қавле бештар таваҷҷӯҳ дошт? кадомаш? Украина. кадоме аз роҳбарон? шумо муҳтарам ровӣ бевосита соли 1996 бевосита мисол овардед. фаҳмо охир, фаҳмо. вале баъдтар барои шумо ҳам фаҳмо мешавад. кадоме аз роҳбарони шӯравии собиқ ба мавзӯи ҷуворимака таваҷҷӯҳи зиёдтар дошт? соли 60-ум. соли 60-ум хрушёв ва ҳоли Горбачёв. хрушёв биноҳое ки ҳамон замон сохта шуда буданд чӣ мегӯянд онро? хонаҳои хрушёвӣ мегӯянд, хрушёвкаҳо мегӯянд. бале ана ин бетонная кукуруза номи маводе буд ки он ҷо гап дар бораи проблемаҳои панҷӯшонаҳо ва биноҳои баландошонаи бетонии ҳамон замон сохта шуда мерафт. яъне ҳамин гуна ном гузошта буданд.
саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. яке аз аввалин маршалҳои иттиҳоди шӯравӣ Климент Ворошилов як муддат дар ҳамон мақом яъне фармондеҳ буд ва бояд гуфт ки ин мақом 6 сентябри соли 1942 таъсис ёфта буд ва ҳамагӣ 2 моҳ мавҷуд буд ва тамом. яъне он чиз вуҷуд дошт, вале фармондеҳи махсусе ки ҳамон самтро фармондеҳӣ кунад, ҳамин мақом баъд барҳам дода шуд. яъне Ворошилов як муддат дар ин мақом фаъолият мекард, яъне фармондеҳи ҳаракати фаъолият мекард. баъд тавре гуфтам баъди якчанд моҳи фаъолият ин мақом, ин мансаб, ин ҷой барҳам дода шуд. гап дар бораи фармондеҳии кадом қисм меравад ё гап дар бораи фармондеҳии кадом намуди ҳаракат меравад? саволфаҳм аст? марҳамат. ва ҳаракати ҳарбӣ кадом намудаш? тройка мегуфтанд ки дар вақтҳои пеш мақсад аз ҳар айтария мақсад маълумот дорем ки вобастан тройка яъне ҳамо ҷамъияти тӯза мекунад, аз ҳар амнияти мақсад таъмин мекарданд. 2 моҳ ҳамон давом кард, тамом барҳам хӯ. чӣ хела ҷомеат тоз мекард ва 2 амал мекунад? мо бояд ҷавобе бошад ҳамон ки 2 моҳ амал кардааст, тамом, дигар нест. нигоҳ кунед, аввал солҳои 1000 чиқа ҷанги дуюми ҷаҳонӣ гӯем аз 39 сар шудага. ҷанги бузурги ватанӣ аз 41 мисол 41-42 ин давраи зада дар омадани бевоситаи чӣ буд ку немисон будан, фашистон будан. баъди 42 яъне баъди 42-43 баъд баргардондан бо аз сари нав бар муқобили фашистон мисол тушӯ зада дар омаданд. яъне ҳамон кӯтоҳмуддата, яъне ки маршал дар соҳаи чӣ бошад, мудофиа бошад, дар соҳаи мудофиа ки мақсад ҳолатҳои фавқулодда. як дақиқа вақти шумо ба охир расид. марҳамат, ки ба савол ҷавоб медиҳад? дар вақти иттиҳоди шӯравӣ ҳамин худи маршалҳо мисол вуҷуд надоштанд. дар онҷо мисол сарфармондеҳи мисол қувваҳои ҳамихеле буд ва дар ин вақт мисол барои санҷиши ҳамон давраи артиши худ иттиҳоди шӯравӣ чаро вуҷуд надоштанд? масалан Ворошилов, масалан Жуков, ино буданд ку? Ворошилов ин ва ҳатто фармондеҳ қаҳрамон буданд. не ино мисол буданду мисол амин худи ман шуморо фаҳмидам. хулоса ҷавоби шумо чӣ аст? яъне фармондеҳии кадом ҷузъу тому ҳаракату самту фармондеҳии чиро ба дӯш дошт ки баъди чанд моҳ ҳамин мақом бекор карда шуд, барҳам дода шуд? ҳарчанд ки 6 сентябр буд, агар хато накунам, соли 1942 таъсис ёфта буд. муҳтарам роҳӣ ҳузи абдулвоҳид як фикрша баён мекунад, ҳамона қабул мекунем. марҳамат. шояд ӯ ҳамон ба фикри ман ҳамон фармонде, яъне ки ҳамон фармонде ки ба ҳамин қисматҳои ҳарбиро ҳамчун роҳбар яъне идора мекард, бояд шумо гуфтем ки ҷузъҳои тамом ҷузъҳои онҳоро яъне ки ӯ фармондеҳӣ мекард. ман пурсидам ки фармондеҳи кадом ҷузъ ё том ё қисм ё ҳаракат ё самт буд? фармондеҳи куҷо буд? фармондеҳи ҳамин соҳаи мудофиа гуфтем, яъне соҳаи мудофиа мумкин ки ҳамон шахс яъне фармондеҳи ҳамин соҳаи ҳамон кушунҳои сарҳадӣ бошад. сарҳадӣ. хуб, ташаккур. ва якчанд моҳ амал кард, баъдан якчанд моҳ мақсад савол камтар душвортар аст. ба ҳар сурат ман ҳама ҷавобҳои шумо қабул мекунам, ҳама ҷавоботон якҷоя қабул мекунам, ба хотире ки ҳама ҷавоботон дуруст нестанд. фармондеҳи ҳаракати партизанӣ буд. фармондеҳи ҳаракати партизанӣ. ва баъди якчанд моҳи фаъолият чӣ шуданд? яъне ин мақом барҳам дода шуд. ҳарчанд ки ҳаракати партизанӣ фаъолият мекард, аммо махсус расман фармондеҳи масалан ин намуди ҳаракат яъне барҳам дода шуд.
саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар яке аз шумораҳои маҷаллаи вокруг света ин соли тахминан 2013 буд, ҳамчун нишони таҳаммулпазирии мардум ин намуна оварда шуд ва сурати ҳамон чиз аз Лубнон дар яъне ки саҳифаи ин маҷалла нашр шуд. ҳамчун ин мисолро ҳамчун таҳаммулпазирии мардум оварда буданд дар он маҷалла. хуб, шумо гӯед ки чӣ нашр шуда буд дар он маҷалла? сурати чӣ буд? сурати чиро чоп карда буданд? савол фаҳмо аст? гап дар бораи Лубнон меравад. марамад 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. сурати чӣ гуфт? сурати ки нагуфт? сурати ягон одам бошад. Не ки, не чӣ. инҷа савол сурати ки. Ай чӣ охир? сурати чӣ? вокруг света. ин ягон аслан мавзеи дар Лубнон гуфтагиам. чӣ чизе ҳаст дар таҳаммулпазир бошад? Не як сурати ягон сурати чӣ? мумкин ки сурати ягон мавзеи таърихӣ ин мисол чӣ? инҷа гап дар вообще дигар чиз аст. вокруг света сурати сурати чӣ? Ки не? Таҳаммулпазирӣ. дар явай я башнясе каҷала истодагия. марамад 1 дақиқа вақт ба анҷом расид. аҳрум инҷо як гуфтаг ки ки ҷавоби дурустро пешниҳод мекунад? мо инҷа як пешниҳод шуд, шояд ки барои ҳамон диққати мардум ё ки огоҳонидани мардум дар ҳамин инҷа чоп шуда бошад, ҳаракатҳои дуруст дар ҳамон чи Лубнон дар ҳамон сурат ҳаракатҳои дуруст. ҳаракати чӣ? ягон чи каме наздиктар мевардин муҳтарам ровӣ. камтар як рӯшанӣ меандохта. шумо дар бораи Лубнон аввал фикр кунед ки чӣ хеле ҷумҳурӣ аст, чӣ хеле давлат аст. баъд фикр кунед ки чӣ чиз метавонад нишони таҳаммулпазирӣ бошад ва баъд фикр кунед ки киҳо дар он ҷо зиндагӣ мекунанд. дигар ҷавоб умедворам ки фаҳмо мешавад. дар ҳамон парчами Лубнон ва як сурати арча ҳаст. арча? дарахти сузанбарг. дарахти сузанбарг. барои ки ина аз ҳамдигар фарқ доранд, на? дарахти сузанбарг. шояд нишони ҳамин таҳаммулпазирӣ ҳамон таҳаммулпазирӣ барои чӣ нишони таҳаммулпазирӣ. таҳаммулпазирӣ метавонад бошад сузанбарг? сузанбарг дар ҳамон парчами Лубнон ҳаст. фаҳмо охир чӣ нишони таҳаммулпазирӣ буда метавонад? кӯҳаи ягон ман барои шумо кӯмак мекунам. ду чиз буд он ҷо. ду чиз. як чиз дар плани аввал ва як чиз дар плани дуюм. чӣ буд он? шумо он чизе ки дар плани аввал буд амонро пайдо кунед, тамом, дигар ҷавобтон дуруст аст. яъне ки дар сурат аввал он чиз аст ва баъд плани дуюм ва баъд ба чизи дигар дар пушташ буд. шояд вай бошад. чӣ? харитаи ҳамон давлат бошад. харитаи ҳамон давлат. хуб, харита аст. ҳамин ҷавобро қабул мекунем. ин капитани команда қабул кунем. дар пушташ парчамаш буд. дар пушташ шояд парчам буд. шояд дар пушташ парчам буд. ин ҷавобро қабул мекунем. шояд нишон буд. бояд гӯям ки ҳамаи ҷавобҳои шумо дуруст набуданд. он ҷо инҷо гап дар бораи ҳамон нашри соли навӣ мерафт ва он ҷо сурати арча буд арча гуфтем. ва дар парчами онҳо сурати сузанбарг аст, кедр аст, ин дигар дарахт аст. он ҷо сурати арча буд дар пасманзари як масҷид. яъне нишон медоданд ки мардум таҳаммулпазир ҳастанд.
саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. ноиби президенти амрико Генри Уилсон дар як оилаи фақире таваллуд шуда будааст ва волидонаш ба умед ёнд ки як ҳамсояи хеле сарватмандашон бо насаби Ҷонс, Иеремия Ҷонс, ба ин писар кӯмак мекунад. Як нақша мекашанд ва вақте ки ин нафар, яъне ин сиёсатмадори оянда 21 сола буд, хуб аз ҳамон чиз даст мекашад ва нақшаи волидони ин нафар яъне барбод меравад. шумо гӯед ки гап дар бораи чӣ меравад? яъне ноиби президенти амрико Генри Уилсон дар як оилаи фақире зиндагӣ мекарданд, таваллуд мешавад ва зиндагӣ мекунад ва ҳамсояи онҳо як нафари хеле сарватманде буда бо ному насаби Иеремия Ҷонс ва волидони ин нафар, волидони Уилсон, яъне ки як нақшае мекашанд ки фикр мекарданд ин ҳамсоя тибқи нақшаи онҳо ба ин писарча кӯмак мекунад. аммо ҳамсоя баъди як муддат аз он чиз даст мекашад. аз чӣ даст мекашад? як дақиқа вақт маромад фикр кунед. беусулаш маълум аст ки Нинсон вақте ки фақир бошад, яъне ки ҳамсояшон вақте ки Ҷонс гуфтанд, яъне ки оилаи сарватманд аст. Оила барпо кардан. яъне ки мисол фақир мисол мехоҳад ки бой шуда, мисол дорои мисол ба даст орад, мисол аз фақири бароида мехоҳад ягона мисол ордиша мехоҳад. яъне ки дар синни 21 солагиш бевосита даст кашӣ насанд, дар ҳамин мумкин бошад ки ба соҳаи сиёсат даромада бошад. аз чӣ даст кашидааст? аз пешниҳоде ки Ҷонс пешниҳод кардааст. ҷонс чӣ пешниҳод кард? ҳамон мегӯям ки Ҷонс чӣ пешниҳод кардааст ки даст кашида накард. ҳамин Ҷонс ҳози савола мехоҳад ки Ҷонс чӣ пешниҳод кардааст ки Нинсон баръакс нест? оилаи камбағал пешниҳод кард, сарватманд даст кашида нест? не ин дар бораи Генри Нинсон мерад. дар 20 солагиш Генри аз ҳавай даст кашидааст. маромад капитани команда ки ба савол ҷавоби дурустро пешниҳод мекунад? рости инҷа аз чанд ҷавоб пешниҳод шуд. шояд аз оиладорӣ даст кашид. инҷа аммо шахси камбағал вай бой пешниҳод мекунад, камбағал вай мекунад. яъне ки шумо саволро нафаҳмидед. хулоса аз як чизе ҳамон нафари сарватманд даст мекашад. сарватманд даст мекашад аз як чизе. яъне волидони ин наврас, ин кӯдак ҳамон нақшаро мекашанд ба умед буданд ки ин ҳамсояи хеле сарватманд барои ӯ кӯмак мекунад. аммо ин тавр нашуд. ҳамсояи сарватмандашон аз як чиз даст кашид. ба фикри ман ё ки ҳамин Генри Нилсон вақте ки ба олами сиёсат медарояд, мумкин як намуд мисол сиёсате пеш мегирад ки ба ҳамин ҳамсояшон Ҷонсон намефорад ва барои ёрдам кардан ба ин оилаи фақир Ҷонсон даст мекашад. муносибат мумкин ки байни ҳамо оилаи камбағал ва сарватманд. ин ҷавоб шуда намед. хуб аз чӣ даст кашид он сарватманд? сарватманд фарзанддор буд ё ки фақир фарзанддор буд? фақир фарзанди аз маблағ аз маблағдорӣ. инҷа гуфтагӣ аст ки бевосита дар 21 солагиш ҳам мехоҳед? 21 солагиш. ба хотире ки душвор нашавад шумо 21 фаромӯш кунед. хуб ба хотире ки бароятон душвор нашавад, яъне аз як чиз даст кашид. аз чӣ даст кашид он нафари сарватманд? ва ман баъдтар хоҳам гуфт ки падару модари ин ҷавони фақир чӣ нақша доштаанд? хуб инҷа аз чӣ даст кашид? ҳамин савола камқадр дурусттар худамон фаҳмем. ҳамин шумо гуфтем ки ноиби президент дар кӯдагӣ дар оянда бояд ба ин мақом бале мерасад. инҷо гап дар бораи кӯдакиҳо меравад ки дар як оилаи фақир таваллуд мешавад ва волидонаш фикр мекунанд, як нақша мекашанд. хулоса ҳамсоя доштанд, як ҳамсояи сарватманд, хеле сарватманд доштанд бо номи Иеремия Ҷонс. хуб ва
ва як муддат пас яъне бо гузашти солҳо ҳамон ҳамсояшон аз он чиз даст мекашад аз чӣ даст мекашад ва он боиси барбод рафтани нақшаи волидони ин нафар мешавад аз чӣ даст мекашад ҳама шояд оно фарзандошон оиладор кардани буданд ҳама хеле як нақша доштанд ки фарзандошонро ба якдигар чӣ мекунанд мувофиқ наомаданд оиладор мекунанд ҳама хел аз кӯдакӣ ҳама хел як нақша кашидаги буданд ҳама хел як нақша доштанд баъди гузашти солҳо аз ин фикр даст кашиданд хуб яъне аз фикри оиладорӣ даст кашиданд аз фикри оиладории фарзандошон даст кашиданд шояд инҷо гап дар бораи фарзанди як оила меравад онҷо гап дар бораи худи ҳамон нафар меравад ки сарватманд буданд шояд инҷа як фикри дигар ҳам аст ки шояд сарват ягон маблағгузорӣ кардан буд барои пешрафти ҳамон аз сармоягузорӣ даст мекашад шояд аз сармоягузорӣ даст мекашад хуб маблағгузорӣ дига ҳамон маблағгузориву сармоягузориву вай мегӯд ки ин худаш ҷавобҳои шуморо қабул мекунем барое ки фурсати мо бисёр маҳдуд аст ва ҳама ҷавобҳое ки шумо инҷо пешниҳод кардем ҳамашон нодуруст буданд хуб ташаккур мегӯям барои шумо барои бозии бисёр хуб инҷо гап дар бораи даст кашидан аз насаб меравад аз фамилия аз ҳамон насаб даст мекашад яъне аз ҳамон насаби Еремия Ҷонс ва онам фарзандшона ҳамин хел ном гузошта буданд яъне фикр карданд ки сарватманд яъне ки фарзанди онҳоро ҳамчун меросбар қабул мекунад аммо он вақте ки аз насаб даст мекашад нақшаи онҳо барбод меравад яъне ҳамин тавр яъне аз насабаш даст мекашад ва ӯ насаби нисбатан дигарро қабул мекунад ки баъдтар фикр мекунам бо он насаб мардумон ӯро мешинохтанд хулоса аз насаб даст мекашад вале ба ҳар сурат дар бозии аввал се ҷавоби дуруст доштан дар интеллект шоу ин натиҷаи хуб аст бовар кунед ва умедворам ки бозиҳои ояндаи шумо ҷолибтар мешавад ва дар ин мавсим шояд 15 бозӣ 10 бозӣ ё 18 бозӣ сурат мегирад ва вобаста ба он ки чанд тим муттаҳид мешаванд ва умедвор ҳастам ки натиҷаи шумо хуб хоҳад буд чун шумо дар бозии аввал тавонистед ки се ҷавоби дурустро пешниҳод кунед барои шумо ташаккур мегӯям ёдрас мешавам тим меҳвар ном дорад бозии аввалшон дар мавсими нав буд сипос ба муаллифони саволҳо умедворам ки почтаи моро шумо дар экранҳои худ мебинед ва онҷо саволҳои ҷолибтарро бо навиштани манбаъ маълумот дар бораи хуб он мавзӯъ ва пайвандҳо ё силкаҳо барои мо мефиристед субҳон ҷалилов будам то нашри дигар комёбу муваффақ бошед.